дар маҷлисгоҳи донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон вухӯрии сардори шӯъбаи ташкили нозироти раёсати вазорати корҳои дохилии дар вилояти Суғд полковники милитсия Раҳимҷон Абдувалиев бо донишҷӯёни факултети бизнес ва идоракунӣ доир гардид. Вохири мазкур дар доираи нақша чорабиниҳои раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо мақсади пурзур намудани корҳои фаҳмондадиҳӣ, коҳиш додани сатҳи ҷинояткорӣ ва тарбияи ҳуқуқи ҷавонон амалӣ карда шуд. Дар мулоқот на танҳо масъалаҳои ҷинояту ҷинояткорӣ, балки паҳлӯҳои гуногуни ҳаёти ҷавонон баррасӣ гардида, ҳамчунин перомони дастовардҳои даврони истиқлолият маълумот дода шуд. Аз донишҷӯён чун табақаи фаъоли ҷомеа даъват ба амал оварда шуд, ки вақтро зоя нагузаронида мунтазам савияи дониши худро такмил ва таҳкурсии тахассусиро мустаҳкам намоянд, то ин ки ҳамчун мутахассиси кордон ба камол расанд. Дар корҳои ҷамъиятӣ фаъолона иштирок намудан ва номбардори падару модар, донишгоҳ ва муҳимтар аз ҳама ватан будан ба донишҷӯён тавсия дода шуд. Роҳбарияти факултети мазкур доир кардани ин гуна чорабиниҳоро барои таъсир расонидан дар камолоти маънавии донишҷӯён муфид арзёбӣ намуданд.